ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон ва як тага аппарати оббарориам ҳаст, ки яъне ки барои колабарориам ваям рӯӣ кардага аст бо нархҳои арзон. ва шахсоне ки ягон хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин ягон реклама дошта бошед, марамат сурат маълумота дар WhatsApp имо экранмада роӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор қабул кардем хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, заводи оббарории Ҳаранга қабул кардем. дӯстони азиз, ҳастаи хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Ваҳдат, шаҳри Исор, ноҳияи Ёвон квартира аст, аз территорияи Ёвон квартира фурӯшӣ ва ҳастаи хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Данғарат, шаҳри Бохта, шаҳри Кӯлов ва аз территорияи Душанбе сехонага, якхонага ва духонага ва аз тарафҳои Турсунзода ва аз дигар тарафҳо ҳам ҳастад. нархҳо сар мешавад аз 39 000 сомон, 45 000 сомон, 100 000 сомон ва нархҳои боло. ва курси имрӯза бошад 118 сомон. дӯстони азиз, мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. мегзарем ба аввалин эълони имрӯза. заводи обҳои Ҳаранга аст дӯстон, ки заводи обҳои Ранга бо сифати алло астай комплекта, яъне аппарати хориҷӣ аст дӯстони азиз, ки аппарати беҳтарин ва комплект сифати алло. ин қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, обҳои Ҳаранга дӯстони азиз, ва оби чоям, яъне ки чоям мебарорад. ва инчунин обҳои Ҳаранга аз мақсад ки Ҳаранга аз шафтолу, себ, анор, оби ва дигар зардору дигар чизо обши худтон, ки мисол чӣ хеле ки хоҳед. об барои мақсад ки заводи об барои як бизнес. кадоме да ки лозим аст дӯстони азиз, яъне ки тарзи корфармуданашон ба шумо нишон медиҳанд ва нархаш ҳамаш комплекта. я нархи ҳамин аппарат, яъне ҳамин завод 180 000 сомонӣ аст. боз арзон мешавад, ки заводи обҳои Рангаи газнока бо сифати алло аст, ҳамаш комплекта. нархаш 180 000 сомонӣ аст. бо муомила дорад. касоне ки агар намефаҳмед, кадоме ки мисол хоҳад фаҳмидан, амин рақамода занг занед, ба шумо фаҳмода медиҳанд ва арзона мекунанд. як бисёр намуд мақсад ки обҳои газнока мебарорад аз мевагӣ ва аз дигар чизо, ва инчунин чоя мебарорад. дӯстони азиз, рақамҳошон дастии ахираш 4775 ва дуюмаш рақамҳои тисел ахираш 4775 ичда WhatsApp доранд. заводи обҳои Ранга ҳамаш аппаратош комплектай, ҳамаш чиёш ҳастай. 180 000 сомонӣ аст. боз муомила дорад дӯстони азиз. заводи ки беҳтарин сифат ва ҳамаш комплект. марҳамат, дигар маълумотҳои пурраша гирем. аппаратҳо қарор дорад дар ноҳияи Варзоб. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон. срочнаи қарор дорад дар ноҳияи Данғарат, деҳаи Шаҳбур, ҷамоати Исмат шаҳри дӯстон, яъне ки инҷода об ҳаста, мушкиле надорад. 12 сотиқ замин маҳсулот дорад. замин дорад дӯстон, ки 12 сотиқ аст. 5 дар хона кардага аст, боз 5 дар дигар хонаҳои барра, қати ошхона, баня, кухня ва дигар чош катия. замини кушод, замини ҳамвор, ҷои об дӯстон, об дорад, свет дорад. дар назди хона мегӯяд наздики мактаб, масҷид, роҳи калон мегӯяд 300 метр. ҳамаи шароитош мегӯяд муҳайя, гирди хонаш мегӯяд ҳамаш дӯстон забор гирифта маҳкамаи даврӯза мегӯяд часпондага аст. боз 5 дар дигар хона калон, боз 5 дар дигар хонаи барра, қати дегдонхона ва дигар чизои лозими ҳоҷатхона дигар доранд. даруни хона дӯстони азиз ремонто кардага аст. каледор дӯстони азиз байндай ҳамаш ҳастай, дегдонхона саре ва оғули 12 метраи дарозиш ва болош бо дуошона. оғули дарозиш 12 метр бо оғули ҳамин дуошона дӯстони азиз. об свет мегӯяд дорад. хона мегӯяд дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ, ки боз мегӯяд муомилаи хуб мегӯяд мекунем, срочно сум лозим шуда. якум рақамҳошон рақамҳои мегафон дастии ахираш 55-54 кор мекунад. дуюм рақамҳош рақамҳои растии ахираш 30-68 инашда WhatsApp доранд. ноҳияи Данғарат, деҳаи Шаҳбур, ҷамоати Исмат Шариф, замини кушод ва 5 дар хонаи калон. ягон савол бошад, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин хона фаҳмида, шумо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд ва арзона мекунанд. дӯстони азиз, лайкро занед, фаромӯш накунед, навори моро то охираш тамошо кунед ва падидшаш кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, ки срочнаи бо ғишти пухта кардага хона қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, тарафи Одилӣ, кӯчаи Ангурбоғ. дӯстони азиз,
8 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 4 дар хона кардагӣ аз аз хона бо гӯшти пухта ва пешхона навесай кришаи хона часпондагӣ, фақат мақсад ки шкатор баъзе корош мондагӣ, дига корош кардагӣ. Хона полни худ бо гӯшти пухта, 4 дар хона коридор ва 8 сотиқи дига замин катӣ. Документош мега 100% мега дастрошна мега мефурӯшад бо нархи 180,000 сомонӣ ҳастае, ки боз мегӯяд муомилаи хуби хуб дорад. 180,000 сомон ҳастае бо савд дорад, ҳуҷҷат 100% замини ҳамвор гирди ванашта одамо зиндагӣ доранд. дӯстон аз ин хонаро суръатҳои пешинаша метавонед ки бо худтон маълумотои пурраша аниқ карда. Агар рақамҳои нами соҳибшуна ахираш 4143 WhatsApp дорад. 4143 WhatsApp ва промои рақамҳои дастишуна 180 мега бо савдои хуби хуб мега мекунем. Марҳамат, дигар маълумотои пурраша аз рақамшон гирен, лайкҳоро занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастаи срочна қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Сомон, деҳаи Шуроби Искандар. Шаҳри Ҳисор, ҷамоати Сомон, деҳаи Шуроби Искандар. 3 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 2 дар хона кардагӣ ҳастае, ки об ва свет ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, кухнӣ, ҳаммом адила боз навесам дорад. Об свет мега доимӣ ҳастае. назди хонада мактаб, мағоза дӯстони азиз ва дигар чизои масҷид ва дигар чизои стадиони калон ҳастае. дӯстони азиз, ба самти роҳи Душанбе рафтан мегӯяд наздикай аз хона, яъне ки ба самти Душанбе наздикай ва якчанд намуд дарахтони мевадиҳанда чунин дорад, бо бочкаи обам дорад ва даврӯза часпонда гирди хона маҳкам. нархи хона мега срочна 200,000 сомонӣ ҳастае, боз мегӯяд муомила мекунем. нархи хона 200,000 сомонӣ ҳастае, бо савдои хуб дорад. якумаш рақамҳои Вавилон дастии ахираш 0632, дуюмаш рақамҳои Мегафон дастии ахираш 3703, инашам кор мекунад. ҳад рақамҳош рақамҳои соҳибшон шаҳри Ҳисор, ҷамоати Сомон, деҳаи Шӯрои Искандар, дӯстони азиз, Шӯроби Искандар ва 200,000 сомонӣ ҳастанд, бо муомила дорад. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин хона фаҳмида, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода медиҳад. ҷош мега ҷои беҳтара, ҷои ободия, ҳама чӣ мега дар наздикиша. марҳамат, бо занг занед. ва шахсоне ки ягон хонаи фурӯшӣ доред, ё ки ягон квартира, мошин, ягон замин, ягон квартира, марҳамат, дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp имо дорад, рӯй кунем, мо рекламада мегузорем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. срочна квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, Лесной, пушти ҳайкали модар, кӯчаи Абдураҳмони Ҷомӣ Д200. духонага, дӯстон азиз, ки духонага квартира кардагиам дар якум ошина қарор дорад. ду ошина дом ҳастае, 50, яъне ки квадратша нагуфта, яъне ки бисёре мегӯяд. дӯстон азиз, якхонага кушода духонагаш кардага ночи. дом худаш ду ошина ҳастае, дар якумаш қарор дорад, якхонага духонага кардагӣ дуруш кушодае. дӯстони азиз, кухниш, ҳоҷатхона, баняш ҳамаш дурунда ҳастае. дӯстони азиз, хоб инчунин ҳуҷҷатош мега ҳамаш 100% ҳастае. дар дуруни квартира кондитсионер дорад ва термиса дорад, оби гарм ва хунукам мега дорад. дӯстони азиз, мебелам дорад, кухни гарнитурам дорад. хона ремонт кардага. дӯстони азиз, бозам мегӯям ноҳияи Ёвон, Леснойда, пушти ҳайкали модар, кӯчаи Абдураҳмони Ҷомӣ Д200. доми ду ошона аст. дӯстон азиз, ки бо мақсад ки хали чошам трезаошам хали решоткаи оҳанӣ гирифтага, панҷара дорад обшин. дар якум ошина квадратша нагуфта, яъне ки кушодае. дастрошна мегӯяд мефурӯшад бо нархи 215,000 сомон, ки боз мегӯяд муомила мешавад. бисёр одамо дар комментария хоҳиш карда, ки аз ноҳияи Ёвон квартира шуда, ина баъди шумо квартира. ҳардаша рақамҳои тисели дастишона, кадом то ки мехарем, занг занем, маълумотша гирем, бо арзонам мекунанд. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, срочна қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, аз тарафи пости Душанбе ба Ҳисор мегӯяд наздик ҳастае. дӯстони азиз, аз роҳи поезд мегӯяд 200 метр то хонара. дӯстони азиз, бозам такрор мегӯям, ноҳияи Рӯдакӣ, аз тарафи пости Душанбе ба Ҳисор. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 4 дар хона бо ғишти пухта карда шудааст. гирди хона, дӯстони азиз, маҳкамаи ремонт мегӯяд дорад. дӯстони азиз, бо ғишти пухтае, дута мегӯяд подвали калон дорад, ҳавзи оби 8 тонага мегӯяд, дӯстони азиз, дорад. инчунин ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100%. ноҳияи Рӯдакӣ, аз тарафи пости Душанбе Ҳисор наздик, аз роҳи поезд 200 метр. гирди хона маҳкам,
даврӯзаи калон часпонда дӯстони азиз назди мағозаи ғулиб. нарша мегӯяд 390 000 сомон гуфтесиям бо арзон мегӯяд мекунем бо мегӯяд муомила мекунем. рақамҳои мегафони исоибуш ва рақамҳои ватсап шуд дӯстон бо инчунин дарахтони мевадиҳанда дора хонаи навсо бо ғӯшти пухта. хоб марҳамат дигар маълумотҳои пурраша гирем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки аниқтараш қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, кӯчаи Гиравзавода. духонага квартира ҳастае ки дар сеюм ошина қарор дорад ки 45 квадрати метре. ремонт кардагӣ ҳастае, ҳуҷҷатош техпаспорт мегӯяд дорад дӯстони азиз. нархи квартира мегӯяд 285 000 сомонӣ ҳастае, боз муомила мешавад. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ ва дигар чизои лозимӣ ҳастае. ҳуҷҷат, техпаспорт дӯстони азиз. кадоме ки мехара мегӯяд занг зана мегӯяд ҳамаша фаҳмода метавонед. 285 000 сомон нархи квартирае. ва шахсоне ки ягон хонаи фурӯшӣ дорен ё ки ягон замин дорен, квартира дорен, мошин дорен, чизе ки барои фурӯхтан бошад дӯстони азиз, марҳамат, мо номеромона барои реклама мегӯем. 885 1225 ватсап, имо, телеграм пайваст дорад. 885 1220 ватсап кор мекунад. марҳамат, чӣ реклама бошад рекламада мемонем. ва лайкотон айхотитон набарорен гузорем ва навори моро дӯстони азиз то охираш тамошо кунем ва падилшаш кунем. мегзарем ба ҳаштум замини фурӯшӣ ва хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, аниқтараш замини фурӯшӣ гӯё мешавад бо временкашае қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлолда. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад дӯстони азиз ки фундаментош рехтагӣ ҳастае, бардоштагӣ дӯстони азиз. нархаш мегӯяд 45 000 сомонӣ ҳастае, боз мегӯяд муомила мекунем. бетонош мегӯяд бардоштагӣ ҳастае, бо санг-панг ва дигар чизои лозимӣ дорад. бо хай ки ҷоша ки нафаҳмида бошем, бо занг занем ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонам. шаҳри Ваҳдат, ҷамоати деҳоти Истиқлолда. 45 000 сомонӣ замини ҳамвор. хоб, рақамҳои мегафони исоибушона дӯстони азиз, кадомто ки мехарем марҳамат занг занед. ва шахсоне ки ягон хона харен, замин харен, квартира харен, дар комментария мо нависед ки аз куҷо ба шумо лозим аст. агар мо ёфтем, албатта видео карда ба шумо пешкаш мекунем. шумо мақсад ки дастгир кунед, лайкотон фаромӯш накунед, гузорем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, дар 4 микрорайон. духонага квартира ҳастае ки дар 7 ошина қарор дорад, 44 квадрати метре. ремонтуш мега идеални аст дӯстони азиз, зури бадай. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ ва дигар чизои лозимӣ. тоқа суми холия мегӯяд алиш намешавад ба ягон чӣ. нархи квартира 275 000 сомонӣ ҳастае, боз мегӯяд муомила мекунем. шаҳри Турсунзода, Регада, 4 микрорайон дӯстони азиз. 275 000 сомон, ремонтуш беҳтарин ва хонам тозакае. ягон саволтон боша, ягон маълумоту иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин квартира фаҳмидан, шумо занг занем, ба шумо ҳамаша фаҳмода метавонанд ва арзонам мекунанд. неки мега беҳуда нороҳат накунем. шумо лайкора гузорем, фаромӯш накунед. чӣ хонае ки лозима нависем, мо дар видео оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба даҳум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочная қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати деҳои Туто дӯстони азиз. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки фундаментҳои 3 дар хона рехтагӣ ҳастае ки падушкаи 3 дар дигар хона мегӯяд рехтагӣ ҳастае. инчунин мегӯяд об свет мегӯяд дар кӯча ҳастае. обуш мегӯяд пеш хона кати мегзарад, светам метавонед ки усоро пеш хона гузаронен. фундаментҳои 3 дар хона баланд рехтагӣ. нархаш мегӯяд 39 000 сомон ҳастае, мегӯяд соҳибуш бо мегӯяд муомила мекунем. шаҳри Кӯлоб, ҷамоати деҳои Туто дӯстони азиз. рақамҳои нами вавилёни соҳиб шуда шахсоне ки мехарем марҳамат занг занед. шахсоне ки ягон чизи фурӯш дошта бошем, марҳамат дар рақамҳои 885 1220 дарои кунем, реклама мекунем. ва чӣ хонае ки лозима дар комментария нависем, мо дар видео оянда бартон пешкаш мекунем. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Нефтник дӯстони азиз. шаҳри Душанбе, Нефтникда. духонага квартира ҳастае ки дар 3 ошина қарор дорад, 50 квадрати метре. ремонт дӯстони азиз средняй бо свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ ва дигар чизои лозимӣ. домуш мегӯяд кирпичи домае. нархи квартира 275 000 сомонӣ ҳастае, боз мегӯяд муомила савдо ҳам дорад. хоб, ин ҳамин рақамҳое ки мебинед дар рӯи экран, рақамҳои тисел ахираш 883, рақамҳои соҳиби квартира. кадомто ки мехарем, занг занем, маълумотои пурраша аз ҳамин рақамҳо гирем. хоб дӯстони азиз, бо дар давоми видео бо квартира ҳастае. шахсоне ки мисол агар дар ҳамин навор наёфтем, хонаи маҳқулитона дар комментария нависен. агар ки мо ёфтем,
аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. Лайкҳо разанед фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 12-ум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар кӯчаи Борбад. шаҳри Кӯлоб дӯстон азиз, яъне ки Борбада қарор дорад. Бо хайр маълумота бу далши мегем. Сехонага квартира ҳастае ки дар 5-ум ошона қарор дорад, 65 квадрати метре. Маҳаллаи Борбад 9 дӯстони азиз, 9 микрорайон, доми 21 ҳастае, доми 5 ошона ҳастае, дар 5-умаш қарор дорад. пеши банисар маркази савдо, ремонти хона кардагӣ, кришаш мегар нав, бочкаи 500 литра барои термис обшин, термиси 100 литра мега соҳибаш, оби гарм ва хунук ҳастае. хоб ягон мушкилӣ мега надорад, 100% мега меои зиндагӣ меги. нархи квартира 275,000 сомонӣ аст мега соҳибаш, ки боз мегад муомила ва савдои хуб мегад карда метием. Сехонага сони азиз, домои пешинай дар 5-ум ошона 65 квадрати метр. 275 то қасми холӣ мегад арзон мешавад. Сони азиз, мақсад ки бо хайхтон маълумотша мегирен. ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда худонигаҳбони ҳамаи шумо.